foi, mano. Peste de vori hamut. Ata svire čašmo si o. Boma mi strao su. Unki. Tagušu drasa. Black Sun. Firik. Beva fu records. Ой стари бе морхуна охироин маймедонум чан афта чан рӯзиё чанмо иша мамедонум ҳамеша медонум ки умри дарозе надорум мидуниё дазеб надодум мазеби таги мазорум пеши чашмум хира шид қин шидест нафас кашим дарди ҷонкоите зери хок мерақатим ки ҷодаи дарди дода дила хонаи мотам кад ғами дуниё як тараф ғами ти як тараф мондам кад бало ба паси дардом хирсанди айтим марафтум бало ба паси гирьяҳом ханда айтим марафтум бало ба паси шарқирғон тепа айтим марафтум бало паси ҳамаш тоҷикистонам айтим марафтум бадай маргимда ёд наёд хотираи гузаштамона чизе байни мо буд мон да гузаштамона мо ошиқ будим ту не қарсага як тараф буде лайли бепадар туда фақат иштета ҳарф бепадар манат ҳароми уяйма гирифтиш чашмакои сиёву хандои ширин шамайма бурдиш напартош байнира нашкана васу орзуша майда чайма эркака нашкани дили нозукша у хандаҳои ма буд у гирьяҳои ма буд у ғаму дарди ма буд у азобҳои ма буд у чашсиёи ма буд тамоми дунёи ма буд то ҷон ба ҳақ таслим кардам охирон нафасҳои ма буд ланадама очаки шикастум орзу ҳаваста туи домоди орзу дошти диди марги фирдавста нақапай дастон сардам маланат кадай ишқом умр душмани маҳай ҳамияй сарнавиштам дунёи фачи дурӯза айма гирифама чима ҳичим надода қала нахурд ғами дӯстдорима элайли бепадарам ширин ба дардои додат бадай маргам ланат хонам муҷам нахобам роҳат туфка болои ҷасадим санг бизада рӯи қабрим малол намешам ланат хон ки сазоворат набудим ланат хон ки набудим сазовори ғаму дардот ланат хон ки набудим сазовори чашмои сиёд дӯстдорат мерава хаиш намегӯй бевафой ма ту шоҳид будӣ медидӣ сиёҳан рӯзои ма мондай бачидам вақто сабрам лабрез шид маҷбурум надорум қувват дар табардорум намераса зурум алвидо чашсиёҳам ширин рӯ ситора гармам ман ҳама барӯи молат ба нақалам бутабарам вадате гирья намекунӣ бадай рафтанам ту ки дӯст намедошти одамия яке зиқшай ту мара ҳамчун чизе гум кардад ёдам ки басай